ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд нав мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp, имо, экраномада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аст қабул кардем дута Opel Sedan дӯстони азиз, Mercedes-ҳои сечка полобъёмӣ, гурзавои Gazelle аст дӯстони азиз, Opel Zafira рӯй кардан, Opel Vectra Am аст дӯстони азиз, Hyundai Sonata солои нав ва аст Toyota Camry SK, Daewoo Nexi бо нархи 7000 сомон аст, Opel Sedan бо нархи арзон ва Lexus RX бо нархи арзон ва Hyundai Avanta. Обшим ҳар гуна мошино қабул кардем ки бо нархҳои арзон ва пешкаштон мекунем. маромад дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед. агар шумо дам ягон чизе ки барои фурӯхтан бошад, на рақамҳои WhatsApp мо рӯй кунед, реклама мекунем. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 119 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем, мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка полобъёмия срочна. ҳамин мошина мо реклама карда будем, рӯз дигар номероша хато монда будем. ина бо айса реклама карда кадоме ки агар маъқул бошад, набо метавонед занг занед, рақамҳои промои соҳиб удов рақамош хато шуда будай. Mercedes C-класс аст бадрон ки сечка полобъёмни соли барои 1995 сӯишфурӯш газ бензина объём мотораш 2 литра, коробкаш механикаи системи мошини бадрон чоткаи мошин хелаки даст як одамда гаштаи мошина моҳика накарда сурат гирифтан бениёят мега срочная. 4 та баллон мега пачка нав задаги аст ба қариби 4 та электропакет, 4 дискаҳои раъднои нохали светои сиёҳи асфални. нархи мошина мега 43000 мегем, бо муомилаи хуб мегад мекунем, бениёят мега срочна сум накураем. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисёр, дар 43000 муомила савдои хуб дорад дӯстони азиз. хоб промои рақамҳои мегафони соҳибшон дар рақамошон WhatsApp омада метавонед ки промои дар рақамошон занг занед, бо хубтар ки WhatsAppшон бисёр вақт кор намекунад, фақат рақамҳои мегафони дастии промои мошин дар шаҳри Ҳисёр 4 та электропакет, 4 баллон нав, 4 дӯстони азиз, 4 та дискаҳои заводскои ва салон тоза ки мошин мегад беҳтарин ҳолата мегад полобъёмни дӯстони азиз. хоб кадомеш буда ки маъқул аст, акада бениёят мақсад ки мара фаҳмода вазъият чун аст, сум дар кор аст, ба хотири мошина арзон фурӯхтестиан. ягон саволтон боша, ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин сечка фаҳмида, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад. бисёр дар модо занг задан номерошон хато шуда буда, на рақамҳои аслишон маромад занг занед. ва кадоме дар ягон мошини фурӯшӣ, ягон хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан боша, маромад рӯй кунем, бо реклама мемонем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. гурзавои Gazelle аст бадрон ки гурзавои Gazelle соли барои 2006 сол сӯишфурӯш газ бензин объём мотора 402 простоя, коробкаш механикаи системи мошин мега чотка. мошин гурзавои Gazelle 2006 сол газ бензин мега кор мекунад. коробкаш мега 100%, хадавои мега созсуни азиз, айучот мега синмат кардагӣ, 6 та баллон мега пачка тоқа, суми холӣ алиш намешавад. нархи мошина мега 36000 мегем, бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, дар ки Калхозобод Ҷалолиддини Балхи да. нархи мошини 36 та, муомилаш ҳастай, нархш арзон. якум рақамош рақамҳои TCL, ахираш 1095 дастӣ кор мекунад. дуюм рақамош рақамҳои Россия, ахираш 3925 WhatsApp дорам. кадоме дамхали гурзавои Gazelle ки лозим аст, нархи арзон, срочна соз, маромад занг занед, маълумотша гирем. ва дӯстони азиз, кадоме шумо ки мошин мехарем, дар комментари нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. ба хотири меҳнатҳои мо лайкира фаромӯш намекунем, мегузорем ва навори моро дӯстони азиз та охираш тамошо мекунем ва подлисаш мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Opel Zafira D срочна дар территорияи Москва, обшим Россияда. соли барои 2006 сол аст ки сӯишфурӯш бензини холӣ, объём мотори 8 литра, коробкаш дӯстони азиз, автомати робота, мошин мега беҳтарин ҳолата режим спорт дорад дӯстони азиз, 4 та электропакет, сидинош обогрев дӯстони азиз, автосалон. обшим мошина мега автосалон мега гирифта буд, яъне ки мошин мега нав буд, автосалон мега гирифтаги мошин бениёят мега пачкаи кам гаштаги. мошин бадрон азиз аз як бародари тоҷики худ монад. 4 та баллон пачка, 4 диска консоли электропакет, сидино мақсад ки лифт, обшим обогрев ҳама намуд комфорт, краскаш сарапина надорад. нархи мошина мегад 500,000 рубл мега соҳибуш, бо мегад арзон мекунем. мошин қарор дорад Московский областда, райони Истра. 500,000 рубл муомила савдош мегад дар назди мошин.
خب پراموی رقموی راسیای رقموشون کار میکنه رقموشون واتساپ هم داره ماشین همه نمود کامفورت 2600 ماشین ای سالون گرفتگی ягон саволтон мушагон маълумоту иловагӣ хӯн агар оидами Opel Zafira D марама занг занед сунад бо маълумот чагирӣ нашод сумуш мега бо ай 500 000 рубл бо савдо мешавад марамат занг занед хоб кадомида мошини фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан боша рақамоми барои реклама кардан 885 12 25 WhatsApp имо Telegram пайваст дорем чизе ки барои фурӯхтан боша маълумот рекрем бо рекламада мемонем мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A бадрон ки срочная соли бори 6 1992 ки суишфуреш газ бензин мотори 6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега 100% заводид мешавад мега мерава мега корта буд мекунад ҳуҷҷатош дӯстони азиз бучтага балонлош 90 хадавои 70% салон тоза гирам светои хокистаранг нархи мошина мега 17000 мега бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида 17000 муомилаи хуб дорад балонш пачка салон тоза кардем хеле свете нархшда мегад арзанда хоб прамои рақамои мегафони соҳибшона дӯстони дар рақамошон WhatsApp ҳам дорам прамои рақамои мегафон кор мекунад бо WhatsAppшам ҳаста дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида ки райони Кӯйбешда хоб кадоми шумода ки маъқул аст марама занг занем маълумотои пурра ва аниқша аз соҳибаш гирем агар мошини хар бошед дар комментария мо нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозима мо пешкаштон мекунем агар мошини фурӯш дошта бошед дар рақамои ватсапи мо дар аввали видео аст рӯи кунед реклама мемонем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata аст бадрон ки соли бори 6 2013 сола ки срочна фурӯшӣ Hyundai Sonata соли бори 6 2013 сол суишфуреш бензини холӣ объем мотораш 2 литр коробкаш автомат ҳолати мошин бадрон беҳтарин мошин объем мотораш 2 турбо яъне мошин фула мегад ҳамаи намуд комплектатсияша дӯстон азиз дорад беҳтарин ҳолати мошин мегад вагона мегад мақсад ки худчун овардаган мошина мегад хумон овардаган вагона беҳтарин ҳолати даторисон оли мошин оли гаштагӣ нест дӯстони азиз нархи мошина мегад 110000 мегем бо мегад муомилаи хуб мегад мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар дӯстони азиз 110000 муомила мешавад ва вариантои алишиам доред бо салоншо тамошо кунем ҳамаш кожунӣ ва ҳама намуд комфорта дорад вариантои алиши мешавад ба ягон Camry D ёки Corolla 1 боша мега алиш мекунем болоиш агар ки сум тиен яъне ки ба мошинтон мақсад ки агар арзон боша болоиш сум метиҳем ягон Camry боша варианти алиши пешкаш кунем ёки ягон Corolla 1 боша мега болоиш сумам тиан мешавад ва сумаки нархи мошини Hyundai Sonata 110000 аст муомилаш и газаки нест фақат бензини холия коробкаш автомата мошин соя ба тамоми санат шавад ки беҳтарин ҳолат хоб рақамои вавилони соҳибшона прамои кор мекунад дӯстон кадоми шумо ки мехарем WhatsApp кор мекунад мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra F аст бадрон ки дар кузифи седана срочна беҳтарин састиани соли бори 6 1996 суишфуреш газ бензин мотори 6 литр коробкаш механика ҳолати мошин бадрон беҳтарин мошин краскаш нави пачка кондиционердор чихӯлакҳои фасон нав 4 балон пачка дӯстони азиз мақсад мошинча мегад полни худ навай паталокошам ҳамаш мақсад ки латош нав задаги аст боз мақсад ки полико молико ҳамаш нав задаги аст рудиктор опшин чизое ки дар кория ҳамаш нав кардага мошин дӯстони дуни шаҳр дагаштаги ай мошина мо реклама кардем ростига нарх навош бо туғри нагирифтеса бо хай рекламаш кардесем кадоме ки мехарам мошина арзон мекунад ки срочна сум дагакора ягон муомилаи хуб кардем мошина мега метиҳем нархи мошина мега 42000 гуфтесиам бо арзон дӯстон азиз мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда 42000 сомон аст боз муомилаи хуб дорад якум рақамош рақамои билайн дасти ахираш 30 WhatsApp кор мекунад 8130 WhatsApp дуюмаш рақамои TCL ахираш 3075 аст якумина 8130 буда WhatsApp кор дуюмаш рақамои 3075 иштам WhatsApp дорад ҳар рақамошон WhatsApp кор мекунад кадомиш буда ки хали Opel X 96 сол дӯстон лозим бошад сайсен идеални марамат занг занем маълумот чагирен ина қафо багаж дурнош ҳама ҷош аст суратош аст бо диққат тамошо кунем бар акада занг занем бен ёд мега срочна бо мега муомила мекунем марамат дар шаҳри Бухтара занг занем муомила кунем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Lexus RX series аст бадрон ки соли бори 2008 сол суишфуреш бензини холӣ объем мотораш 3.5 литр коробкаш автомата систем мошин мега чоткаи соҳибаш беҳтарин ҳолати мошин
дар шаҳри Ҳиссорай. Нашро танировка ҳуҷҷатча нагуфтиянд 4 та дискҳои фасон, баллонош шулати корӣ, салон тоза, хай кондитсионер ва дигар чизҳои лозимӣ. нархи мошина мега 110 000 мегӯем, бо арзон мегӯяд мешавад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳиссорда. 110 000 сомон аст муомила дорад. хоб промои рақамҳои мегафони соҳибшуна, рақамҳои ватсапшуна, кадоме ки мехарем занг занем, маълумотои пурраша аз рақамҳошон гирем. бо мегӯяд муомила меша 110 000 савдош дар назди капоти мошин, шаҳри Ҳиссорда мошин. Ина вин-код. хоб дӯстон азиз, марамат занг занем ва кадоме ягон мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, дӯстон азиз, марамат рақамҳо барои реклама кардан 885 12 20 ватсап, имейл, телеграм пайваст дорем. мошин дорем, хона дорем, замин дорем, квартира дорем, чизе ки бошад барои фурӯхтан марамат рӯй кунед. лайкро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 баъдрон ки сирочшинаи бо нархи арзон. соли боришаш 2011 сол аст ки суифоиш бензин объем мотораш 2.5 литр коробкаш автомат сайстери мошин мега беҳтарин. мошин чухолакҳои фасон зудагӣ чун азиз кондитсионер электропакет сайстер идеали. нархи мошин мега 120 савдои хуб мегад мекунем. нархи мошин 120 мошин дар шаҳри Душанбе, рақамошон аст Вавилон, кадомиш монда ки дар кӯки бошад, марамат занг занем, мошинча сайстер идеали мегад, хай десен чихел тоза каем. номерош транзит. равем бинем чӣ камбудӣ дорад, чӣ маълумоте ки мехоҳем аз пеш хатишон гап зада мегад, то қа суми холия мегад алиш намешавад. хоб дӯстони азиз, маълумотша гуфтем, агар ки бештар маълумот хоҳем дар марамат занг занед. агар шумо дам ягон мошини фурӯшӣ бошад, марамат рӯй кунед, реклама мекунем. ва агар мошин харид бошад, дар комментария мон нависед ки кадом маркаи мошин лозиме, нависед, пешкаштон мекунем. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Hyundai Avanta ки сирочинаи бо нархи арзон 65 000 сомон. Hyundai Avanta соли боришаш 2007 сол, суифреш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка автомат, сайстери мошин мега чотка. ҳуҷҷатҳои мошин мега то ахири моҳи май мега кондитсионер мега дорад. абагриф сидан дӯстони азиз, мошин хай камтар ми пеши бампериш я бараш камтар хали сарапина, хали харошдаги дар навор маълум ай. ҳамин ха мегад кор дорад. кондитсионер абагриф сидания, балонлати кори дӯстони азиз, ҳуҷҷатош то охири мая. нархи мошина мега 65 000 мегӯем, бо камтар дига мегад муомилаи хубам мегад мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 65 та хел нархо дӯстони азиз, редка мегад 2007 сола. инами сарапинаи деси дар навор намияй. ягон саволо иловагӣ боша, ягон маълумото иловагӣ боша, агар рақамҳои соҳибшунаи ахираш 31 марамат занг занед, маълумотоша гиред, лайк занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи седан сирочна. соли боришаш 1993 ҳастае ки суифориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробкаш механика, сайстери мошин мега чотка судан ки нархи ахирон шаҳ. дӯстон азиз, ҳуҷҷатҳои мошин мегад то моҳи августа мегад срок дорад. салонош дӯстон азиз, нормалият чухолакотага хали светоай. мошин мегад созай. нархи мошин 14 000 сомон аст мегад соҳибаш арзон намеша, нархи ахирон шаҳ. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, 14 000 нархи ахиронош то моҳи августа ҳуҷҷат, 4 балонаи ҳолати корӣ, 4 дискаи пуррастои хали свето. 93 сола дӯстон азиз, неки созай. промои рақамҳои соҳибшуна рақамҳои TSL ахира 84 кадомида ки маъқул аст. ҳамин нарх фақат одамони харидори аниқ, одами коргара мега беҳуда нороҳат накунед, фақат харидоро алиш намеша, то қа суми холӣ 14 000 ҷои сумгирӣ шаҳ. марамат дӯстон азиз, бо диққат гӯш кунед, ба занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастае ки бо нархи арзонай сирочнай. Daewoo Nexi соли боришаш 1994, суифориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошин мега 8 моҳа мега дар хона ховай мега, мошин мега созай, неки заводид кардагӣ нест аша, бе мега хитон заводид ки мошин мега заводид намеша мега, муки аккумулятор шита боша, мошин созай мега 8 моҳа мега хонада ховай. дӯстон азиз, нархи мошин мегад 8000 сомони аст мегад соҳибаш, бо мегад арзон мекунем камтар дига. яъне ки мумкин ки ай 8000 арзонтари хубам гирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар тирактураи Душанбеда. мошин мега неки заводид кардаги нест, 8 моҳ мега дар хона хобай. мерем ай пеш бибинем ва қати соҳибаш гап мезанем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол дӯстон азиз, рақамҳои соҳибшуна аст мегафон 8000 сомон аст, рақамҳои соҳибшуна аст, рақамва свети мошин сафед, инам хел нарх дорад. хоб хай кадом то ки мехарем занг занем, маълумотша гирем ва чӣ реклама боша марамат рӯй кунем, реклама мекунем.
این بود نوری امروزی ما تا ویدیو آینده.